одам энергия надора, корам пеш карда наметавонад, яъне пеш бурда наметавонад. Барои ҳамин баъд дидем ки дигар выход нест. Замонда мутобиқ, яъне ки замонда нигоҳ карда кор кардан дар кора мегӯем ки барои ҳамин пешам чӣ хел баромад, ҳамин як шаб фейсбука кашодам дар бораи ҳамун именно ҳамун балячкҳое ки ман дорам, ҳамун чизҳоро шумо гап зада истодем. Команда қади чӣ хел кор кардан дар кора, чӣ хел кор кунем ки ҳамин коргаро ҳамаи кора без шумо пеш бибарад. Мара ҳамин гап қапид да, яъне ки сахт қапиду. Ма баъд сразу ҳамунҷа WhatsApp буд, WhatsApp дада омадам, навистам ки ҷошда ҷавоб додам, гуфтам биё, ай ма чӣ мера, як камтарак вақт мерава, як камтарак намедонам чанд сомия дига буд барои ҳамун чиз. Гуфтам майли оқа проблема нест, канӣ бифаҳмам дигар мардам чӣ хел кор мекарда бошад. Рафтам, интерес нашид, фаҳмидам. Бо шумо файрод кардем вақте ки ай пеш бо суҳбат кардем. Ма гуфтам тамом. ҷои ман.